мекуне ки ҳоло чемпионати ҷаҳонии футзалро дар кишвари ӯзбекистон пайгирӣ доранд. гузориши мустақими мо аз баргузори дар ҳайати захиравӣ бошад Кирло Цюпюн, Юрил Савенко, Жук Евгений Хуштак баланд мегардад ва бозигарони дастаи Бразилия аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд. рои тай кардаи даст як имкони хуб буд барои бозигарони Бразилия, махсусан дақиқаи бозиро бразилиё бо мушоҳидаи бозии рақиб паси сар карданд. онҳо бештар дар хати дифоъ канор. фурсат барои бозигарони дастаи Украина ва инҷо тӯб вориди дароза намешавад. Артур, инҷо кӯшишҳои Артур, зарба мезанад ва бибинед ки инҷо иштибоҳ мекунад дарвозабони дастаи Украина Александр ва тӯб вориди дароза мешавад. инҷо муваффақ шуд ки капитани дастаи Бразилия тӯбро дар назди дастони ӯ зада дур. ва инҷо довари каме ба тӯб расида буд ва инҷо гол ба инобат гирифта намешавад. бале онҷо бо ноги ангуштонаш ҳуҷуми дастаи Украина зарбам зада мешавад. суръати бозигарони дастаи Бразилия тактикаи онҳо иваз мешавад ва бинед ки чӣ гуна бо суръати баланд ҳуҷумҳояшонро роҳандозӣ мекунанд. як фурсати дигари хуб Черниявский буд, аммо зарбаи задаи ӯ баландтар. дигар бора ба ҳуҷум мегузаранд бозигарони дастаи Украина. Черниявский зарба мезанад ва тӯб вориди дарвоза мешавад. ҳисоб 1-0. Украина дар ҳисоб ба пеш мебарояд ва бибинед ки чӣ кореро анҷом медиҳад. бо як зарбаи қавӣ, бо як зарбаи устувор тавонист ки бозигари дастаи таймаут гирифта шуда буд. як зарба аз ҷониби бозигарони дастаи Бразилия аз зарбаи 5-0 Коста-Рикаро шикаст дода буд. ҳоло бошад аз Украина ноком гардида истоданд ва инҷо мушарраф ба задани гол мешаванд бозигарони дастаи Бразилия ва ҳисоб дар қисми аввал гол зад. голи ӯро ба инобат нагирифта буданд ва инҷо бинед ки чӣ гуна бо як зарбаи қавӣ тавонист ки хатти дарозаи Александр. талошҳои навбатии бозигарони дастаи Бразилия тӯб вориди дарвоза мешавад. ҳисоб 2-1 акнун дар ҳисоб Бразилия ба пеш мебарояд. ин ҳолатро бартараф кард ва баъдан дар кӯшиши дуюми хеш мушарраф ба задани гол гардид капитани дастаи Бразилия. ва бубинед ки чӣ гуна зарбаи бисёрам қавӣ зада мешавад. Бразилия зарбаи кунҷи чаҳорumi онҳо дар вохӯри имрӯза хоҳад буд ва бубинед ки аз ҷониби бозигарони дастаи Украина имкони зарбазанӣ ҳаст ва зарбаи задаи бозигари даста иштибоҳ мекунанд бозигарони дастаи Бразилия ва ин иштибоҳ ба он оварда мерасонад ки бозигарони дастаи Украина гол зананд ва ҳисобро шимоарина ҳастанд ва аз ин голи ҳамватанони хеш хушҳолӣ карда истоданд. бисёрам ҳамдигарфаҳмии хуб буд аз ҷониби бозигарони дастаи Украина ва он иштибоҳе ки буд аз ҷониби бразилиҳо. ҷо қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. Александр паси ӯ ба хати ҳамла ва фурсат барои бозигарони Украина ва инҷо зарба зада наметавонад. бозигари украинӣ метавонист ки бо як зарбаи бисёрам хуб аз ҷониби бозигарони дастаи Украина ва бинед ки имконият барои бозигарони Бразилия. инҷо зарбае ки иҷро мекунад. имконият барои бозигарони дастаи Украина инҷо муваффақ шуда мешавем ва инҷо зарбае ки иҷро намуд Мелнюк бибинед ки ба бозигари Бразилия иҷоза медиҳад. зарбаи Диего ва тӯб вориди дарвоза мешавад. акнун ҳисоб 3-2 хетрик мекунад капитани дастаи Бразилия ва агар дастаи Бразилия масъан ҳамин бозигар Диего хоҳад буд. ӯ имрӯз хетрик кард. ҳатто дар қисми аввал як гол низ ба самар расонид. фишор идома дорад аз ҷониби бозигарони дастаи Украина ва як зарбаи бисёрам қавӣ инҷо зада мешавад аз ҳамин тавр садои ҳуштаки довари асосии бозӣ Антони Рилей аз анҷоми бозии даври нимниҳоии ҷоми ҷаҳонии футзал 2024 миёни дастаҳои Украина ва Бразилия дарак медиҳад.
қаҳрамони панҷкаратаи ҷаҳон дастаи бразилия тавонист ки бо ҳисоби 3-2 украинаро шикаст бидиҳад. Дастаи Украина бошад пас аз 28 сол боз ҳамон дастоварде ки онҳо